салом алайкум ҳазрат. Як савол доштем дар бораи ақиқа кардани фарзанд. Фаҳмидем ки мисол то 7 ё 14 ё 21 рӯзагӣ бояд карда шавад. Агар ки аз ин рӯзҳо гузарад, мисол то ин 21 рӯзагӣ шароит нашуд, мисол баъди 1 моҳ 2 моҳ мешавад ин ақиқаро кардан? ақиқа тибқи суннат рӯзи ҳафтум бояд бошад. 14 ва 21 аз пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам собит нашудааст. ин сухани ҳазрати Оиша модари муъминҳо ҳаст. яъне сухани саҳоба далели муттафақун алайҳ нест. яъне ӯ аз осмон наомадааст. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам рӯзи ҳафтумро гуфтанд. яъне рӯзи ҳафтум ақиқа кардан на ба маънои ин ки шумо ба мардум пухта диҳед. рӯзи ҳафтум бояд гӯсфанд забҳ кунед. барои писар 2 гӯсфанд, барои духтар 1 гӯсфанд забҳ кунед ва мӯяшро тарошед. барои писар алал хусус ва барои духтар камтар ихтилоф аст. ба ҳар ҳол тарошидан хуб аст. амиту анҳал ада, азията аз сари кӯдак дур кунед. гуфтанд ун мӯи зарарнок аст. яъне ин рӯзи ҳафтум иҷро карда мешавад ин амалҳо. бинобар ин яъне агар рафту имом аҳмада пурсиданд ки қарз гирифта ақиқа кунем иҷозат аст? гуфтам бале. барои он ки ин кӯдаки шумо дар гарави шайтон аст. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам гуфтанд ки куллу ғулами муртаҳанун биақиқатиҳи. ҳар як ғулом дар гарав аст ба ақиқаш. ақиқа кардед гӯё шумо аз гарав озод кардед. масалан мардум бисёртар мепурсанд ки ба ҳаҷ қарз гирифта равем, ба қурбонӣ қарз гирифта равем, масалан ё ақиқаро қарз гирифта кунем ҳам мепурсанд, лекин масъалаҳои дунё намепурсанд. масалан кредит мегиранд, ипотека мегиранд, барои хона, барои мошин гирифта мегиранд. аммо барои масъалаҳои динӣ ки омад қарз гирифтан мумкин аст ё не? хулоса метавонед қарза гирифта ақиқаро кунед. сони ақиқа маънош ин не ки шумо ба мардум пухта диҳед. ҳамон гӯсфанд масалан 30 килограмм гӯшт кард, бигзор ҳамаша хӯред, лекин ақиқаро кунед. барои чӣ? мисоли оддиш, агар бачатон дар дасти ягон одам гаравгон гирифта бошад. бачата мо гарав гирифтем, фалон миқдор пула биёру, бачата гир гуфт. мебаред пула ҳастаги замин бошада ёфта мебариду бачатона озод кара гиром мебед. фарзанди шумо дар гарави шайтон аст то он рӯзе ки дар рӯзи ҳафтрӯзагиш ақиқаи пухта барои мо надиҳед. пухта худатон хӯред бигзор. додед ин кори хайри шумо аст. агар муҳтоҷ бошед бигзор ҳамаша хӯре 1 кило ним кило ба ҳамсоятон ё хоҳаратон ё бародаратон тиҳед, хуб аст. на тиҳед бигзор ҳамаша хӯред. муроди шариат баровардани хун аст ба номи Аллоҳ. фаҳмидед?